Писари 8-сола модараш аз олам мегузарад. Падар зани дигар мегирад. Зани дуввум рӯзе аз рӯзҳо писарашро наздаш мехонад: «Бачаам, фарқ байни ин модарат ва модари аввалат». Писар сарашро боло мекунаду ба падар нигоҳ мекунаду мегӯяд: «Модари аввалам дурӯғгӯй буд». Падар дар ҳайрат мемонад. «Вақте шӯхӣ мекардам, ба ман дава медод: бар ту хӯрок намедиҳам, ба ҷое намебарам. Аммо боз шӯхӣ мекардам, дар кадом маҳаллае набошам, маро пайдо мекард, меовард, хӯрокамро медод. Дурӯғгӯй буд. Аммо ин модарам, шӯхӣ мекунам, бар ман дава дод, гуфт: бар ту хӯрок намедиҳам». Падар, 2 рӯз мешавад, чизе нахӯрдаам, гуруснаам. Худоё, ҳеҷ тифлро бемодар макун.